дастаи мунтахаби ҷаҳони тобистозаи тоҷикистон таҳти роҳбарии сармураббӣ Алдин Турдиев ба ҳамсолони худ аз Арабистони Саудӣ ду бозии таҷрибавии худро анҷом дод. Дар вохӯрии аввал футболзони тоҷик бо натиҷаи 1-0 ва дар вохӯрии дуввум бо натиҷаи 3-0 мағлуб гардиданд. ин яке аз марҳилаҳои омодагӣ ба бозиҳои интихобии ҷоми Осиё 2023 ба ҳисоб меравад. дар даври интихобӣ ки аз 14 то 18 сентябр дар душанбе баргузор мешавад, тими мо дар гурӯҳи И бо якачинҳои Камбоҷа, Лубнон ва Сингапур бозӣ мекунад. дастаи Хуҷанди Хуҷанд дар доираи бозиҳои ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё дар майдонаш дар даври финалии минтақаи марказ Суғдиёнаи шаҳри Ҷизахи Ӯзбекистонро қабул мекунад. Суғдиёна, ки дар гурӯҳи И дар шаҳри Душанбе ғолиб омада буд, ҳамакнун аз имтиҳони Хуҷанд хоҳад гузашт. бозӣ рӯзи 17 август дар варзишгоҳи 20-солагии Истиқлолии Тоҷикистон мегузарад. дар ин баробар дар Шарқи Осиё 9 август ПСМ Макасари Индонезия бо Кедаҳ Даруламани Малайзия ва Вители Вьетнам бо Куала-Лумпури Сингапур вориди рақобат хоҳанд шуд. дар ғарби Осиё бошад Ал-Арабии Кувайт бо Асиби Умон ва Арифаи Ғарбӣ бо Арифаи ҳамин кишвари Баҳрайн, ки ҳарду аз як ҷо ҳастанд, барои рохат ба даври минбаъда мубориза хоҳанд бурд. ин дар ҳоле маълум гардид, ки ҳафтаи гузашта қуръакашии ин бозиҳо дар қароргоҳи Конфедератсияи футболи Осиё баргузор шуд. дастаи Хуҷанд ба бозӣ бо дастаи Суғдиёна аз ҳолу омодагӣ пухта мебинад. Тавре сомонаи расмии даста хабар медиҳад, Хуҷанд бо 3 легионераш шартномаро қатъ карда ба ҷалби легионерҳои нав саргарм аст. албатта дар муқобили Суғдиёна бозӣ кардан мушкилиҳои зиёдро дар пай хоҳад дошт. аз ин рӯ ҳар қадари Хуҷанд бозигарони наву чолокро ба даста ҷалб намояд, боз ҳам беҳтар хоҳад буд. мусоҳибаро бо сармураббии дастаи Хуҷанд Рустам Хоҷаев анҷом додем. салом, тайёрии даста ба ин мусобиқа чӣ гуна аст? албатта мо омодагии худро сар кардем ва дар назар дорем бозӣ бо дастаи Суғдиёна, ки дар ҷомеаи плейофи ҷомеаи мегзарад. лекин аввал мо ба бозӣ бо дастаи Клубтош дар ҷоми Тоҷикистон ва ба бозиҳои чемпионати Тоҷикистон тайёрӣ дида истодем ва баъд аз он албатта ба бозии дастаи Суғдиёна. дар варзишгоҳи 20-солагӣ барпо гардидани ин вохӯрӣ ба Хуҷанд чӣ бартарӣ медиҳад? бозӣ бо дастаи Суғдиёна дар майдони 20-солагии шаҳри Хуҷанд баргузор мегардад. албатта ин як ёрӣ ба мо мерасонад, ки мухлисони мо дар ин майдон мешавад, майдони худамон аст, шаҳри худамон. барои ҳамин мо боварӣ дорем, ки он мухлисоне ки мебиёянд чандтае ки набошад, дастаро дастгирӣ мекунанд ва ба кӯмаки мухлисон мо як бозии хуб ва ҳаракати ғалаба мекунем. як гурӯҳ бозигарон легионерҳо аз даста рафтанд. бозиашон шуморо қонеъ накард? 3 легионере ки дар қисми аввали чемпионат ва дар бозии ҷомеаи бо мо буданд дар дастаи Хуҷанд дастаро тарк карданд. бори розигии дутарафа бозигарон дигар дастово даъват кардам онҳоро ва мо ҳам хостем, ки камтар дигарбонӣ ба даста биёрем. аз ҳамин сабаб мо ба он бозигаро ҷавоб додем. кадом бозигарони нав ба Хуҷанд даъват шуданд ва онҳо масалан ба даста меоянд? дар бораи бозигарони навозӣ чӣ гуфта наметавонем. албатта дар ин бора кор рафта истодааст ва чунки медонед дар равзанаи тобистона хеле мушкил аст бозигароро ба даста даъват кардан, чунки ҳама бозигаро контракт доранд. лекин чунки гуфтам, мо дар ин бора кор кардан истодем ва албатта ба даста бозигарои нав пайваст мешаванд ва ҳам легионерҳои нав ба даста пайваст мешаванд. ташаккур, ки ба саволҳои мо ҷавоб гардонидед. бо ҳамин тартиб Шоҳрух Маҳмадхоҷаеви ӯзбекистонӣ, ки имсол ба Хуҷанд ҳамроҳ шуд ва дар ҳайати ин даста 10 вохӯрӣ анҷом дод, як паси голӣ аз худ боқӣ гузошт, бо Хуҷанд хайру хуш кард. Хуҷанд бо легионери дигараш Игнатий Сидоров беларус низ, ки дар хати ҳимоя бозӣ мекард, шартномаашро қатъ намуд. Игнатий дар 2 бозии чемпионат ва як суперҷом дар ҳайати Хуҷанд ба майдон омадааст. бозигари дигари беларусии даста Андрей Левковец низ бо Хуҷанд хайру хуш кард. ӯ дар ҳайати дастаи Хуҷанд 12 вохӯрӣ анҷом дода, як паси голӣ ҳам додааст. ба ин нигоҳ накарда
бо ризогии тарафайн шартномаи ин бозингар низ қатъ гардид.